Ассалому алейкум дӯстон, меҳмонон, подписчикои канали мо ин навора мебахшем ба занҳо, яъне модарон занҳо, яъне даво ва тадбирҳо барои шир. мутаассифона ҳолатое мешаванд ки баъди таваллуди фарзанд ё хай дар ҳамин муддати яъне додани шир ба фарзандони худ занҳо танқисӣ мекашанд. аз ҳамин ҷиҳат чӣ бояд кард? ман ин моҳиро дар оташ кабоб карда хӯрдан дар занҳо шир пайдо мекунад. тавсияи дигар, ҳар рӯз агар 2-3 грамм тухми зағирро куфта бо об яъне бинӯшанд, ҳамро ба об истеъмол кунанд, шири занҳоро равон мекунад. сеюм тавсие ки мо мехоҳем пешниҳод кунем, ман ҳами сиёҳдона, ҳамина агар занҳои сардмизоҷ ба миқдори 7 грамм ва гармизоҷ 2 грамм, 2 грамми ҳамина агар ҳар рӯз бихӯранд, ин ширро равон мекунад. ман ҳами сиёҳдона. тавсияи чорум, тавсияи дигаре ки мо мехоҳем пешниҳод кунем, ин тавсия яъне ҳар рӯз 10 грамм агар ман ҳами гули бобуна, ман ҳамина дар шакли тоза, яъне дар шакли яъне тармо пайдо кардем, ин дар шакли баста ҳам ҳаст, қоқ дар ҳама ҷо пайдо кардаам, ина ба русӣ рамашка мегӯянд. хоб агар ҳамин ҳар рӯз 10 грамм аз ҳамин гули бобунара дар об ҷӯшонида, он обро бо камтар асал, ман асал камтар аз ҳамин илова карда агар бинӯшанд, шири занҳоро равон мекунад. ман ин тавсияи дигар. боз дигар тавсияи мо мехоҳем пешниҳод кунем, ин ман ҳами турб, ман инҷо ҳози мо тухми турб ҳаст мода, ман ҳами агар ҳар рӯз 4 грамм ҳами хӯрдани тухми турб баъди куфтан, ман ҳамина мекӯбанд тухми турб, инам ҳама ҷода ҳаст, баъди куфтан агар ҳар рӯз агар 4 грамм ҳамина истеъмол кунанд, шири занҳоро равона мекунад. ҳамчунин ман ҳами турб, барги агар ҳами турба агар пухта бихӯранд, боиси зиёд шудани шири занҳо мегардад. боқӣ ҳамаи шумо дар паноҳи худованд бошед.